ва инчунин дар ӯ варақаҳо қайд кардагиянд ки шаҳрвандони хориҷӣ бояд ҳадди ақал забони русиро донанд. Ватани худмона ҳифз ва ҳимоят кунем беҳтарин кирдор мебошад. Вата ба Новосибирск сафар мекунӣ, регистратсия дорӣ, гап задӣ, не ки савол додам ҷавоб надодӣ. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. ҳатман дар канали мо обуна бишед. ҳама рӯза хабарҳое ки ба муҳоҷирон тааллуқ доранд метонед аз канали мо дастрас кунед. ма барои шумо инами се куклачара пешниҳод мекунам. конкурси мо ҳамагӣ 66 дона приз дорад. Се нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара роҳхат ба Дубай. ассалому алайкум ҳама каса. Инак и якумин конкурсие ки ма барои шумо инами се куклачара пешниҳод мекунам. конкурси мо ҳамагӣ 66 дона приз дорад. шоҳҷоизаи конкурс инами се тамошин. Hyundai IC соли 2008 фули фулай. Дуюм мошини мо Hyundai Avante ки бениҳоят мошини камрасхода ихтон медонем ки Калифорния солиш 2008. Сеюм мошини мо Corolla D солиш 2010 ирам бениҳоят мошини хубай фули фулай. ғайри и се мошине ки шумо диден 63 донаи дига приз дора конкурси мо. 10 дона Samsung A51, 5 дона стиральная машина барои занҳо ва модаро, 5 дона телевизори размери 65, 20 дона конверти 10000 рубла, 20 дона конверти 5000 рубла ва се нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара роҳхат ба Дубай. касое ки мехоҳанд аз конкурси мо билет харидорӣ кунанд, дар рӯи экран номери WhatsApp да картаи Сбербанк астай. Сбербанк да 250 рубл мепартоен ва чектона да ҳамун рақамҳои WhatsApp-аш рӯй мекунен. дар ин пара номерои картаи Душанбе Сити астай. бахтона бисанҷен. ба 250 рубл метонен ки соҳиби инами куклаҳо бишен ё ки бренд Дубай да дам бигирен. дар Федератсияи Русия шаҳри Москва муҳоҷиронро ба ҷанги Украина даъват мекунанд. дар шаҳри Москваи Русия муҳоҷиронро ба бастани шартнома барои иштирок дар ҷанги Украина даъват мекунанд. ба обуначиёни худ хабар додааст як манбаи Федератсияи Русия ки варақаҳои таблиғотии иштирок дар ҷанги Украина дар истгоҳи метрои Вихино тақсим карда мешуданд. ба иттилооти манба, шахсоне ки варақаҳоро тақсим мекарданд муҳоҷиронро ҷустуҷӯ доштанд ва пеш аз ҳама шаҳрвандии онҳоро мепурсиданд. дар варақае ки нашр кардааст, шаҳрвандони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ аз 18 то 40 сола барои пайвастан ба артиши Русия даъват карда мешаванд. яъне ки дар шаҳри Москва дар метроҳо ба шаҳрвандони хориҷие ки аз 18 то 40 сола мебошанд варақаҳои даъваткунӣ ба ҷанги Украина тақсим карда мешаванд ва инчунин дар ӯ варақаҳо қайд кардагиянд ки шаҳрвандони хориҷӣ бояд ҳадди ақал забони русиро донанд. ва дар ин ҷа як чизи муҳима қайд мекунем, шумо худтон хулосатона меброред. қаблан чанд ширкати сохтмонии Русия ба муҳоҷирон аз Тоҷикистон пешниҳод карда буданд ки барои корҳои таъмиру бозсозӣ ба Мариупол бираванд. баъдан муҳоҷироне ки барои кор ба он ҷо сафар карда буданд гуфтанд танҳо нисфи маоши онҳо дода шуд ва баъзеи онҳо фиреб хӯрданд. ва инчунин гуфта мешавад ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз кишвар ба ягон ҷо ҷанг сафар мекунад нисбати ӯ шахсият дар ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. ба ҳамин хотир бародарон, хоҳарон, модароне ки дар
муҳоҷират қарор дорем, ба ҳар гуна фирефтаҳо дода нашавем, ба ҳеҷ куҷо сафар накунем. Дар ҳар куҷое ки кору фаъолиятон хубай, дар ҳамонҷа қарор бигиред. Ва агар шумо ба нияти кору фаъолият карданам ба яке аз шаҳрҳош Мариупол сафар кунен, дар уҷа имкон ҳастае ки шуморо музди маош натиҳанд ва фиребтон кунанд, чунки дар ин ҳолат аллакай чандин муҳоҷирони тоҷик рӯбарӯ шуданд. яъне варақаҳое ки ба шаҳрвандони хориҷӣ ба муҳоҷирон тақсим карда мешавад шартнома бо артиши Русия мебошад. ва мо гуфта метонем ки аз дигар давлатҳо дарафта хизмат кардан дар ватани худмон хизмат кунем беҳтарин мебошад. ватани худмона ҳифз ва ҳимоят кунем беҳтарин кирдор мебошад. чунки дар ягон ҳолат миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад ва ватани моро ҳифз ва ҳимоят намекунад. ба ҳамин хотир бояд мо ҳамеша сарҷам бошем, ҳамеша дар фикри ободии ватани худмон бошем. тамом. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ҷокер нависондай: акай Сорбон, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. доимо дуогӯям. ба пеш ман ҳар як видеота тамошо карда роҳат мекунам. забонат буротар гарда ака. ҳазор раҳмати калон. морам баҳри шумо кӯшиш ва заҳмат мекунем ки каме ҳам бошам манфиати мо ба мардум барасад. мирзоев нависондай: акай Сорбон, ма 3 сентябр омадам. нав 3 моҳ шидак. баъдай соли нав мо ҳами чӣ хеле споридестем патента, ҳами хеле меспорида бошем ё боло мерава, ҳами боло мерафтаги вори меспорида бошам. дар шаҳри Москва агар қарор дошта бошӣ, баъди соли нав нархи патент 6600 рубл мешавад. ва вақте ки қимат чид, аллакай пулшамта дигахе пардохт мекунӣ. ҳозир 5941 рубли пардохт кардесем, баъди соли нав 6600 рубл пардохт мекунем. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, меган хизмати пулакӣ боз қимат шуд. рост аст ё ин ки не? 28000 сомонӣ шудай. дар ин бора агар хоҳишмандо бошад, як видеои аловида мекунем дар мавзӯи қимат шидани хизмати алтернатив. содиқов нависондай: безор кардӣ патент регистратсия, ҳар рӯз ҳамин як саволу ҷавоб. ман нафаҳмидам ин чӣ хел одамо. иҷада айби ман нестае ки ман ҳар рӯз дар як мавзӯъ гап мезанам. иҷада бародарое ҳастанд ки нав обуначӣ мешаванд дар канали мо ва видеоҳои пештараи моро тамошо кардагӣ нестанд ва савол пешниҳод мекунанд. ба ҳамин хотир аз сабабе ки ҳамарӯза обуначиҳои нав дар канали мо мешавад, баъзан вақтҳо саволҳои такрорӣ пайдо шидан мегирану баъд ба назари шумо барномаҳои мо як ранг мегзарад. салимов нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, ака ҳамаи видеоҳота лайк ва таги ҳамаи видеоҳота як савола 10 бор навистагиам. ҷавоб наметиҳен ака. илтимос ҳамин савола ҷавоб тен. пешакӣ раҳмат. 29 декабр патентам тамом мешавад. ма 31 декабр ай Москва Новосибирск. баъд ай Новосибирск 3 январ Тоҷикистон билет дорум. регистратсия 3 моҳа дорум. чеки патент ман насворум. ягон проблема намешавад. илтимос ҷавобтона жда дорем. дар ҳолате ки мигратсиони картаи шумо работа қайд кардагие ва ту ба Новосибирск сафар мекунӣ, регистратсия дорӣ, яке агар дар ягон рейд ки дастгирит кардан, мегӣ ки ман мақсад нав омадагиам ба Новосибирск, як рӯз ду рӯз шидагия ҳамчун меҳмон омадагиам ва боз мерам аз иҷа. дар ин ҳолат ягон мушкилӣ намешавад. ҷалолов нависондаст: салом сози Сорбон, рейд ҳаст дар Москва барои соли навӣ ё ин ки не? дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Россия рейдҳо вуҷуд доранд. айни ҳол. ифтихор нависондаст: салом Сорбон, ҳамин российский военный билет метавонад оснований шавад барои российский гражданство подават кардан. касое ки бо тариқи шартнома дар Федератсияи Россия 1 сола ё ки 2 сола хизмат мекунанд, бо тариқи автоматӣ шаҳрвандии Русияро дастрас мекунанд. исматов нависондаст: ассалому алайкум ака, агар паспорти Тоҷикистона гум кунӣ, бигирӣ бо гумш кунӣ, бо мешава паспорт бигирӣ. бале, мераи аз сари нав штраф меспорӣ ва вастанавитиш мекунӣ. расулов нависондаст: салом бародар, ҳамин саволда илтимос видеои навда ответ битен. ҳамин марди дизана зани қонунӣ жалоб кунад ки зани дуюм дорад, шавҳарам қонун ура 6000 сомон штраф мекунад ё ки ҷавобгарӣ кашида мешавад. роста илтимос ответ бите. бале, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бисёрзанагиро манъ кардагиае ва ин дар як моддаи кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиае. ҷарима дорад аз 1000 то 2000 нишондиҳанда ва ҳисоб мекунӣ 60 ё 68000 сомон мешавад. асоев нависондаи: мара 5 сола видварения карданд, 6 сол да ҳуишид. хай бародари азиз, ин чиз дар ба задани Федератсияи Россия. ира ҳеҷ кас аниқ карда наметавонад ки баъди 6 сол ҳуиш мекунанд ё ки баъди 7 сол ҳуиш мекунанд. танҳо ҳамин қадар гуфта мешавад ки баъди 40 рӯзи срокаш ба охир расидан дар ба задани аниқ карда метавонед шумо. саидчо нависондаи: ҳамин соли нав да видварения ҳуй мешава ё ин ки мешида боша. дар соли нав ягон намуд авфи муҳоҷирон муқаррар шидагӣ нест. фарух Қурбонов нависондаи: салом алайкум, аблаваи Россия кай тамом мешавад? мобилизатсияро дар назар дошта бошӣ, аллакай ба анҷом
расидагие бародар. Мирзозода нависонда: ассалому алайкум бародаро, ин бемории менингит аз таъсири хунукӣ дар сари инсон мебошад. Ин сироят нашаванда мебошад. Сардухтури шаҳри Москва Елена ҳамин чиза қайд кардагие ва чизе ки тасдиқ шуда буд ман дирӯз пешниҳоди шумо кардам. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад. Renderforest.com